ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини азиз. Дӯстони азиз, дар имҷо навор 12 хона, замин ва квартираҳои фурӯш дорем. Бародари азиз, заминҳои арзон ҳам ҳастанд. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародарон ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда ба шумо пешниҳод мекунем. бародари азиз, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки мошин, замин, квартира, бародари азиз, дар ҳамин номеро имо, ватсап ҳаста, метавонед роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунед, мо бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якам квартираи фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Сино. дӯстони азиз, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 31 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. хона ремонти беҳтарин кардага, евро ремонт кардага, баъд лестница дорад, лестница открити, яъне ки хона абой кардаги, парда, термикс, қолин, палас ҳамаш партофтаги тайёра, оби гарм ҳаст. хона барои зиндагӣ карда ҳамаи шароиташа муҳайё кардагиай. нархаш дӯстон 250 сомон бо кадоми харидори аниқай, бо арзон ҳам мекунем гуфтагай, муомила ҳам мекунем гуфтагай. рақамошон дар роҳи экрани шумо, дигар маълумотша метавонем гирем бародарон. агар шумо ҳам квартира доред, ки хона, замин, мошин доред, мехоҳед реклама кунед, дар номери имо, ватсап роҳӣ кунед. дӯстон, дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар, бародари азиз, дар Қурған тепа. кадом район ноҳияш аниқ нагуфтиям, бародари азиз. 3 сотиқ замина, 4 дар хона кардаги тайёра, хона детажай, бародари азиз, ремонт кардагай, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона дорад, калидор, кухни дар даруни хона ҳаст, гирди хона маҳкама, бародари азиз. хона барои зиндагӣ кардан тайёра, хабо дигар маълумоти пурраша мегирем. дӯстон, нархаш 200 000 сомон бо кадоми харидори аниқай, бародарон, метавонед занг занед, дар ҳамин рақамҳо маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол, бародари азиз. 6 сотиқ замини холияй барои хона кардан мешавад. хабо дигар маълумотша мегирем бародарон. нархаш 62600 сомон дӯстони азиз, бо кадоми харидори аниқай, наличия гуфтагай, бо арзонам мекунанд. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. агар харидор бошед, ай ҳамин рақамҳо маълумоти бештара метавонед гирем. дӯстони азиз, лайкотона дареғ надорем, дар комментария нависем ки чӣ хел хона, замин дар корай. мо дар видеои оянда дӯстони азиз хонаҳои гуфтагитона кӯшиш мекунем пешкаштон кунем. мегзарем бародарон ба 4 квартираи фурӯшӣ. 4 квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёбон, бародари азиз. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадрати метр. дӯстони азиз, метавонед ки документагам кунем, бародари азиз. об, свет дар инҷа гузарондаги квартира беремонта гуфтаги сӯбуш, яъне ки дари асосӣ часпондаги, стяжка кардагиай, шикатур кардагиай, рангу бору абоиш мондагиай, бародари азиз. ва дигар маълумотша мегирем. дӯстон, нархаш 150 000 сомон бо кадоми харидори аниқай, наличи. дӯстон, биен хонара ай пеш бинем гуфтаги квартира бо савдо ҳам мешавад, арзонам мешавад гуфтаги. дӯстони азиз, видеои моро то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, як рӯз пас видеои нав бо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 5 хонаи фурӯшӣ. 5 хонаи фурӯшӣ, бародарони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур. дӯстони азиз, дар қарибиёи шаҳр гуфтаги соҳибуш, дар 5 сотиқ замин 2 дар хона кардагиай, бародарони азиз. хона тайёра, об, светиш ҳастай. хона барои зиндагӣ кардан тайёра, дар даруш баня ҳам дора гуфтаги, дар беруш ҳоҷатхона ҳам кардагиай, бародарони азиз. дигар маълумоти пурраша мегирен. нархаш дӯстон 100 000 сомон бо хай кадоми харидори наличия гуфтагиай, бо савдои бародарӣ дора гуфтагиай. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. агар ай ҳамин хел ҷо дар кор бошад, метавонед дигар маълумотша гирен. бародарон, агар шумо агар гуфтесам ки бо хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, мошин, квартира, дар номерои имо ёки ватсап роҳӣ кунем, бародарон, ёки дар мо тамос гирен. мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда реклама мекунем хонаҳои фурӯшитона. мегзарем бародарони азиз ба 6 квартираи фурӯшӣ. 6 квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши
институти санъат гуфтага дар қарибиша бардони азиз. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадрати метр, об свет дорад бардони азиз. ремонт кардагия хона барои зиндагӣ кардан тайёра, оби гарм дорад бардони азиз. дигар маълумоти пураша бардони азиз. ай ҳамин рақам метавонед гирен дӯстони азиз. об светиш ҳам ҳастай. нархаш 208,000 сомонай. кадоми харидора гуфтага бо арзонам мекунем, муомилаи хубам дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти пураша метавонед гирен. мегзарем дӯстони азиз ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара бардони азиз, маҳаллаи Кайнуш дӯстони азиз. 3 сотиқ замин дорад бардони азиз, 3 дар хона кардагия, якта калидори калон дорад, ремонти беҳтарин кардагия, обсвети пастияни дора гуфтагия бардони азиз, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом кардагия, хона нав сохта, хона нав кардагия, яъне ки ремонташ беҳтаринай. нархаш 208,000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтагия, муомилаи хубам дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. метавонед дигар маълумоти пураша рақамо гиред. марҳамат. мегзарем бародарон ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инам дар пойтахт дӯстон, дар Зарафшон пеши таксиҳои Регар бародарони азиз, 4 блок аз тарафи роҳи Калон. духонага квартираи бародарони азиз дар 16 этаж қарор дорад, 64 квадрати метр бародарони азиз. духонага яъне ки 64 квадрат метавонем ки 4 комнатагам кунем ё ки 3 комнатагам мешавад ки кунем бародарони азиз. дар инҷа обсветиш уже гузарондагия, ремонт кардаги нест, коробка бародарони азиз. хай кадомитон агар ки мехаред хатон ремонтча мекунен. нархаш 150,000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтагия. рақамои ака дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба наҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз, 13 микрорайона бародарони азиз. 6 сотиқ заминай, гирдаш маҳкамай бародарони азиз. хона документош 100% тайёра гуфтага, техпаспорт дорад, барои фурӯхтан, барои оформ кардан тайёрай. нархаш 85,000 сомонай бародарони азиз. хай арзон ҳичи гуфтагӣ нест. кадомитон агар харидор бошад метавонед занг занен. ай ҳами ака беҳтарин маълумоташа худтон гирен дӯстони азиз. шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, гирди замин, маҳкама, маълумоти бештарша ай ҳами рақамо гирен. марҳамат. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз. кадом маҳалла, кадом территория шуда аниқ нагуфтиям бародарони азиз. духонага квартираи дар 4 этаж қарор дорад, 60 квадрати метр дӯстони азиз. метавонед квартира 3 комната ё 4 комнатагам кадам мешавад. кадоме ки чихеле ки маъқул аша, обсветиш проектиш ҳаста, хонара монтаж кардисиян, хона ремонт кардаги неста ине ки бародарони азиз. нархаш 196,000 сомон мега. бо хай кадоми харидора гуфтага соҳибуш, бо арзонам мекунем гуфтага дӯстони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо. кадомитон аз шаҳри Ваҳдат хона пурсидаварен квартира метавонед маълумоти пураша гирен. дом нав сохтага. марҳамат. маълумот пура ҳами рақамо. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвонай бародарони азиз. хона 8 сотиқ замин дорад, 14 хона кардага. хона хай ремонташ миёнай, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул, аловхона, дарахтои мевадиҳандам шинондага бародарони азиз дорад. гирди хона маҳкамай, об светаш ҳастай бародарони азиз. нархи хона 92,000 сомонай бародарони азиз. хона бо арзонам мешавад, алишам мешавад, ба ягон мошин кати алишам мешавад ва квартира катиам алиш мешавад. варианти худтона пешниҳод кунем бародарони азиз. нархаш 92,000 сомонай, бо арзонам мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ мо бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғонтепа дӯстони азиз, дар 14 микрорайон. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 44 квадрати метр, об светиш дар инҷа ҳастай.
дом нав сохтага коробка без ремонта лесиса дора бадуни азиз. нархаш 140,000 сомонай. бо арзона мешава гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадом агар аз шаҳри бохтар хариданӣ бошед маълумоти бештарша метавонем ки ҳамин рақамҳо гирем дӯстони азиз. ин буд 12 та хонаҳои фурӯши мо дӯстони азиз. агар шумо хона дошта бошед дар номари имо роӣ кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.